дӯстони азиз, пеш аз шурӯъ кардани влог ба шумо ҳамин як каналро пешниҳод мекунам. хело канали беҳтарин, пухтупазҳои беҳтарин дорад. Апаҷонмон дуромада обуна мешавем, дастгирӣ мекунем, айноми канали мо салом мерасонем. ҳатман ки аз ҳамат миннатдор мешавам ва силкаи каналша дар якум комментария закрепид мекунам. чӣ хеле ки дар иҷа дидестед, як хӯроки картошка фри тайёр карда ва дар иҷа нами ширкаду бо бринҷ тайёр мекунам. хело бомаззаи. ҳатман дуромада дастгирӣ мекунем апаҷонма ваям ба як рӯзи умед амин каналша шукоидай. ай ҳаматон хоҳиш мекунам ки дуромада дастгирӣ кунедча, инак влоги худмона сар мекунем. рӯз ба хайр дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худосозем хубем ва дар иҷа боша мо бо поликлиника омадем барои документҳои маҳваш. дина тайёр шида буд, бояд печати главврача мезадан, анами хеле зада будиян, тайёр кардиян. баъд омадем бо Фаризаву ба Сония, барое ки барои Сония мо бояд либоси мактаби ай мактаб мегирифтем, чек медодем. барои ами Фариза гирия кард, овардемша. анами хеле омадем сарафан мегирем. кати Сония айнаму текстил бугем. разномероша кофтестем, амиқа бисёр накем духчон безеб. духчон бугем маъқул нашид мона. Дай нефтови гарми фонтан. Чӣ хеле? чизои нағзмедагӣ Фариза, гул, фонтан. маъқул шид? бо миёӣ? накӯқали. фонтанаи Тоҷикистон. инҷа о мепарад. о парисаиша. шид акӯйси биё. тар мешатано. на текстил. ҳамҷа формаи Сонияро бояд мегирифтем. гирифтем якта. вой қашурая. қабудава Фариза. маъваш қитиакаш истодагия. вая бо либосхарӣ мебарем фагаҳай. фага дигар насиб боша. иҷа боша аллакай коромона буд кардем, бигем тарафи хона рафтестем. инам хеле шиштем дар маршруткаву тарафи хона омадем. дӯстони азиз, то охири влог бо мо бошед. салом алейкум дӯстони азиз, ман мехоҳам барои акам имрӯзия торт тайёр кунам. барои торт лозим аст 4 тухм, ангур, қаймоқ, шакар, краситель, сахарная пудра, разрыхлитель ва об. якум ва рӯған. якум тухмро мешкунем. дӯстони азиз, дар тухм шакар меандозем ва яҷо мекунем. дӯстони азиз, бисёре дар комментария навистед ки шавҳар чанд солаи, чанд кӯдак дошта, бо иш чӣ хеле омада, ям хеле ҳар хел саволот додеда. хулоси гап, ба саволотон чунин ҷавоб гуфтанем. дӯстони азиз, шукронаи худо, шавҳарам серфарзандай бугем меша, барои чӣ ки вақте ки мо омадам аллакай 4 фарзанд дошт. 4 фарзандша медонам, акн намедонам чандта дора ҳамагӣ. дар ягон ҷо ба ҷои исусу дошта боша, иша намедонам, ами 4таша медонам. баъд на бо Фаризаву маҳваш кати 6та. инами хел дӯстони азиз, ба саволтонам хел ҷавоб. соли таваллудиш чанда, кай таваллуд шуда, ҳамаша насиб боша худаш ки омад, якҷоя видео мекунем, ҳамаша гап мезанатона. дӯстони азиз, ба саволотон анами хел посух гуфтанем. дӯстони азиз, рӯған мендозем.
анаку дӯстони азиз 6 қошиқ об мендозем. 6 қошиқ калон. ва дӯстони азиз мои бисквита чанд боро кардагем бо як хело мепурсам барои аму бо як бори дига Соня кардестай барои акаи меҳмонуш акаш хонамон меҳмонӣ омадага барои аму як торт кунам мега. Баг аз рихлити мендозем. бая ҷоя мекунем. дӯстони азиз ам хали хамирмон тайёр шид анаку дар формочка мендозем. И қакш мендозем. ҳамиро се қисм каданиай се тақсим каданиай якум қисмша анам хали сафед пухтаниай ду қисми дигаша боша ана хали коричневий не ози надоз нам хали дӯстони азиз андохтем ва дар духовка мемонем. анаку дӯстони азиз краситель мендозем. то коржа пухтана кремша тайёр мекунем. Кремша ба қаймоқ ва сахарини пудра тайёр мекунем. хали дӯстони азиз ҳам кремон тайёр шид ҳам ангурана хали реза кардем. анам хали дӯстони азиз сета коржои мо тайёр шид анаку крем мешикем. дӯстои азиз мо қандоб накарда мешакем крема хушрӯ меояд намихали ҳар як қаватишта то болора крем мешакад Соня ва охиронда бо нишон метам. анаку дӯстони азиз ангур мендозем. ба хоҳиш худтон метавонед гул андозед дӯстои азиз. анам хали дӯстони азиз торти мо тайёр шид ба ҳамтон иштиҳои таом. ҳатман тайёр кунед барои акотон барои падаротон. инам хел дӯстони азиз дар инҷо видеоро ба поён мерасонем то видеои оянда дар